تشکر فخرالدین رابطه ما بود با همکارمان فخرالدین نورمتов از مرکز مطبوعات که در کتابخانه ملی قرار دارد. الحال شما در نوار مکان برگزاری این چهاربینی قصر ملت رو میبینید و بعد چند لحظه در همینجا جلسه شروع می شود. Уважаемые телезрители, для тех, кто только что к нам присоединился, напоминаем, камеры телевидения Таджикистана установлены во Дворце нации Касри Милат. Именно здесь сегодня стартует сессия Совета Безопасности Организации договора о коллективной безопасности, а на прямой связи из Национальной библиотеки, где работает мощный пресс-центр и более 500 журналистов, как отечественных, так и зарубежных, освещают ход работы Душанбинского саммита ОДКБ, был мой коллега Фахриддин Норматов. А вот когда режиссеры показывают все убранство нашей столицы, цветочные, вот такие прекрасные гаммы высаженные, хочется сказать, что цветочные аллеи, скверы, парки культуры и отдыха сегодня благоухают и буквально утопают в цветах, придавая нашей столице Душанбе особое великолепие и красоту. Немаловажный фактор, Садриддин, потому что многочисленные гости сегодня являются и высокопоставленные, и наши коллеги-журналисты освещают то, что происходит в столице Таджикистана, благодаря усилиям исполнительного органа государственной власти, мэрии города Душанбе. Культурные объекты стали достойным украшением удивительно красивой сегодня столицы Таджикистана. Это высотные здания, улицы, проспекты, социально-культурные объекты. بله نصیبه واقعا سیمای امروزه شهر دوشنبه از آمادگی کامل جمهوری تاجیکستان برای در سطح بلند برگزار نمودنی با خوری سران کشورهای سازمان همکاری شانگهای و سازمان عهدنامه امنیتی دست جمعی شهادت می‌دهد. در جلسه های این دو سازمان با نفوذ با اشتراک به‌واسطه سران دولت ها، سازمان ها و نمایندگان تشکیلات های بین المللی مهمترین مسئله های منطقه و جهان بررسی کرده می شود. جلسه که در شهر دوشنبه برگزار می گردد تصمیم های آینده را برای هماهنگی برای پیشبرد فعالیت و برطرف نمودن مشکلات امروزه سیاره مشخص می کند. Совет, который сегодня стартует в Душанбе, сессия Совета ОДКБ, на ней будут обсуждаться самые актуальные проблемы международной и региональной безопасности, основные итоги деятельности Организации договора о коллективной безопасности в межсессионный период. В ходе сессии, как ожидается, будет принята декларация Совета коллективной безопасности, подписан ряд документов, касающихся миротворчества, обеспечения деятельности войск ОДКБ и оснащения коллективных сил оперативного реагирования Организации договора о коллективной безопасности современным вооружением, военной и специальной техникой, специальными средствами. Рассмотрен бюджет ОДКБ на 2022 год. С учетом перехода председательства в ОДКБ к Республике Армения в 2021-2022 году премьер-министр Армении Никол Пашинян представит приоритеты страны, которые предстоит реализовать в будущем. Ну а чуть ранее глава государства, уважаемый Эмомали Рахмон, принял премьер-министра Армении Никола Пашиняна. Тепло встретил его в Касри Милат, откуда мы ведем прямую трансляцию. Ожидается приезд других высокопоставленных гостей. مورد تذکر است که هدف سازمان عهدنامه امنیتی دستجمعی اصلا تحکیم صلح، امنیت، ثبات بین المللی و منطقوی، حمایه استقلالیت، تمامیت ارضی و صاحب اختیاری کشورهای اعضا به حساب می رود و باوری داریم که همکاران ما این مسئله ها را پیگیری میکنند و درباره دوره ریاست جمهوری تاجیکستان در این سازمان مسائل امنیت و همکاری و سهمگذاری در جریان جهانی مبارزه با تروریسم و اکستریمیسم، گردش غیرقانونی مواد مخدر و جنایتکاری فراملی در دایره این چهاربینی سیاسی خبر و گزارش و دیگر مواد تحلیلی تهیه می شود و همزمان در این رابطه با اهمیت برگزاری این جلسه در شهر دوشنبه و نقش آن در تامین صلح و ثبات در منطقه و جهان از جانب نمایندگان واسطه‌های اخبار عامه داخل و خارج توجهی بیشتر ظاهر گردیده و وابسته به توافق حاصل شده خبرنگاران با کارشناسان مصاحبه ها انجام میدهند و نتیجه های این همایش امروز در سرخط رسانه های با نفوذ منطقه و جهان قرار خواهد گرفت. Накануне сессии, которая стартует сегодня в Касри Милат, состоялось совместное заседание Совета министров иностранных дел, Совета министров обороны и Комитета секретарей Советов безопасности. В заседании принимал участие генеральный секретарь ОДКБ Станислав Зась. В ходе этого заседания главы МИД, Министерства обороны и Советов безопасности обсудили и одобрили повестку дня сегодняшней сессии Совета коллективной безопасности и при этом детально
детально обсудили военно-политическую обстановку в регионах коллективной безопасности и влияние этой обстановки на безопасность государств-членов организации и деятельность ОДКБ в межсессионный период. Генеральный секретарь ОДКБ Станислав Зась по итогам заседания проинформировал представителей средств массовой информации о результатах. Дорас мешавем бинандагони гироми ки шумо гузориши мустақимро аз омодагӣ ба ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ тамошо карда истодаед ва имрӯз дар шаҳри Душанбе таҳти роҳбарии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ баргузор мешавад ва дар кори ин ҷаласа раиси шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сарвазири ҷумҳурии Арманистон Никол Пашинян, президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенко, президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосимжомарт Тоқаев, президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров, котиби генералии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ Станислав Зас ба таври ҳузурӣ иштирок хоҳанд кард. Министры иностранных дел накануне приняли заявление о координации совместных усилий в сфере информационной безопасности, которое включает также противодействие использованию информационно-коммуникационных технологий в террористических и других преступных целях. В заявлении подчеркивается, что трансграничный характер современных вызовов и угроз диктует необходимость усилить координацию дальнейших совместных мер в борьбе с использованием этих приоритетов в террористических и других преступных целях. И в этой связи государства-члены ОДКБ призывают к тесному взаимодействию, как отметил генеральный секретарь Организации договора о коллективной безопасности. Он также проинформировал, что с учетом современных реалий в сфере биологической безопасности было принято решение Комитета секретарей Советов безопасности ОДКБ о коллективной безопасности, о Координационном совете уполномоченных органов государств-членов ОДКБ по вопросам биологической безопасности. тавре иттилоъ расид дирӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи муштараки шӯрои вазирони корҳои хориҷӣ, шӯрои вазирони мудофиа ва кумитаи котибони шӯрои амнияти кишварҳои узви созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ баргузор гардид ва мутобиқи рӯзномаи ҷаласаи муштарак давлатҳои узв оид ба вазъи ҳарбӣ сиёсӣ дар минтақаҳои Осиёи марказӣ, Аврупои шарқӣ ва Қавқози амнияти дастҷамъии созмони амнияти ҳамкории дастҷамъӣ ва фаъолияти созмон дар марҳилаи байниҷаласавии мубодилаи афкор намуданд. Гузашта аз ин маълумотҳои дабири кулли саъат Станислав Зас оид ба рафти омодакунии лоиҳаи барномаи мақсадноки байнидавлатии созмон дар бораи мустаҳкам кардани минтақаи сарҳади Тоҷикистону Афғонистон ва роҳбари ҳайати ҷумҳурии Арманистон оид ба самтҳои афзалиятноки фаъолият дар давраи раёсати Арманистон дар ин созмон шунида шуд. роҳбарони ҳайатҳо дар маҷмӯъ лоиҳаи эъломияи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмонро мувофиқа карда як қатор изҳоротҳо аз ҷумла эъломияи муштараки давлатҳои аъзои созмон оид ба вазъ дар минтақа, эъломияи вазирони корҳои хориҷӣ оид ба ҳамоҳангии кӯшишҳои муштарак дар соҳаи амнияти иттилоотӣ ва мубориза бо терроризми кибернетикӣ, эъломияи вазирони корҳои хориҷӣ оид ба талошҳои дастаҷамъӣ қабул карда шуд. Уважаемые телезрители, мы видим, что очередной кортеж высокопоставленного гостя, вот сейчас мы увидим поближе, подъехал Касри Милат. Чуть ранее глава государства встретил премьер-министра Армении. Напоминаем, что в сегодняшнем мероприятии принимают участие премьер-министр Республики Армения Никол Пашинян, президент Беларуси Александр Лукашенко, президент Республики Казахстан Касым-Жомарт Токаев, президент Кыргызской Республики Садыр Жапаров, президент Российской Федерации Владимир Путин в режиме онлайн и президент Республики Таджикистан Эмомалӣ Раҳмон. инак мо дар навор қасри миллатро мебинем. Дар ин ҷо роҳбарони давлатҳо бо навбат ба қаср ворид мешаванд ва баъди чанд лаҳза дар ин ҷо ҷаласа шурӯъ мешавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун кишвари раиси кунанда меҳмононро истиқбол мегиранд ва дар қасри миллат ҷаласа баргузор мешавад. ин лаҳза котиби генералии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ Станислав Зас вориди қасри миллат шуданд ва сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Станислав Засро истиқбол карданд.
Глава государства встречает Станислава Зася. Теплое рукопожатие. Мы ведем прямую трансляцию из Касри Милат. Напоминаем, уважаемые телезрители, сегодня здесь стартует сессия Совета Безопасности Организации договора о коллективной безопасности. ҳамин тариқ баъди чанд лаҳза дигар роҳбарони кишварҳои аъзои созмон вориди қасри миллат мешаванд ва баъди чанд лаҳза мо шоҳиди баргузории ин ҷаласа мешавем ва дар ҷаласа қабули як қатор ҳуҷҷатҳо эъломияи шӯрои амнияти дастҷамъӣ, созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва як қатор қарорҳои дахлдор ба нақша гирифта шудааст. Да, ну а эта повестка обсуждалась вчера, и среди прочих документов говорилось о том, что в целях совершенствования системы совместной подготовки военных кадров и научной работы утвержден план, который будет совершенствовать систему совместной подготовки военных кадров для вооруженных сил государств-членов организации на период до 2025 года. Этот документ разработан для дальнейшей реализации положений концепции развития системы совместной подготовки военных кадров для вооруженных сил государств-членов ОДКБ на период до 2020 года. Совет министров обороны Организации договора утвердил состав рабочей группы при Совете министров обороны Организации договора о коллективной безопасности, которая будет координировать совместную подготовку военных кадров и научной работы. Подписаны также решения о придании статуса базовой учебно-методической организации по медицинскому обеспечению вооруженных сил государств, которые входят в эту влиятельную организацию договора о коллективной безопасности. ёдовар мешавем ки созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ташкилоти байналмилалии минтақавӣ буда соли 2002 дар заминаи аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ таъсис дода шудааст. кишварҳои аъзои ин созмон ҷумҳурии Арманистон, ҷумҳурии Беларус, ҷумҳурии Қазоқистон, ҷумҳурии Қирғизистон, Федератсияи Россия ва ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд. Созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ созмони ҳарбии сиёсӣ буда хусусияти мудофиавӣ дорад ва таҳкими сулҳ, амният, суботи байналмилалӣ ва минтақавӣ, ҳимояи истиқлолият, тамомияти арзӣ ва соҳибихтиёрии кишварҳои узв, ҳадафҳо ва принсипҳои асосии созмон эътироф карда шуданд ва ҷиҳати дастёбӣ ба онҳо кишварҳои аъзои созмон ба истифодаи воситаҳои сиёсӣ афзалият медиҳанд. қобили зикр аст ки Тоҷикистон дар солҳои 2003, 2007, 2015 ва инак 2021 раёсатро дар созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ба уҳда дошт. Организация договора о коллективной безопасности берет свое начало с заключения договора о коллективной безопасности, который был подписан еще в 1992 году. Ключевая 4-я статья договора гласит, если одно из государств-участников подвергнется агрессии со стороны какого-либо другого государства или группы государств, то это будет рассматриваться как агрессия против всех государств, участников настоящего договора. В случае совершения акта агрессии против любого из государств-участников, все остальные предоставят ему необходимую помощь, включая военную, а также окажут поддержку находящимися в их распоряжении средствами в порядке осуществления прав на коллективную оборону в соответствии со статьей 51 Устава Организации Объединенных Наций. яке аз рӯйдодҳои муҳими давраи раёсати Тоҷикистон дар ин созмон ин 23 августи соли 2021 таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор гардидани иҷлосияи ғайринавбатии шӯрои амнияти дастҷамъӣ мебошад. қобили зикр аст ки дар давраи раёсати ҷорӣ бори нахуст консепсия раёсати ҷумҳурии Тоҷикистонро дар созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ дар солҳои 2020-2021 таҳия гардида аз ҷониби президенти мамлакат тасдиқ гардидааст. ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаҳои фаъол намудани раванди ҳамгироии ҳарбию сиёсии давлатҳои аъзо ва ҳамоҳангсозии иқтидори онҳо, такмили соҳаи сиёсати ҳарбӣ ва рушди минбаъдаи ҳамкориҳои ҳарбию техникии давлатҳои аъзоро вазифаҳои наздиктарин ва муҳимтарини созмон меҳисобад. инак меҳмони навбатӣ ба Касри Миллат наздик мешавад. Очередной кортеж прибыл в Касри Милат. Сейчас чуть ближе наши операторы покажут, кто приехал чуть ранее.
Станислав Зайс прибыл во Дворец нации. Его встретил глава государства, уважаемый Эмомали Рахмон. Напоминаем, в этом году председательство в ОДКБ ведет Таджикистан. А сейчас мы видим главу Беларуси Александр Лукашенко. Поднимается в Касри Милад. таври одрас шуде малака котиби генерали созмон вориди қасри миллат шуданд ва инак президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенко вориди қасри миллат мешавад ва меҳмони олимақомро президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон истиқбол мекунанд. ҳамчунин дар назар аст дар кори ҷаласа роҳбарони Қазоқистон, ҷумҳурии Қирғизистон баъди чанд лаҳза ворид мешаванд ва мо шоҳиди баргузории ин ҷаласа дар қасри миллат мешавем. Инак президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенко вориди қасри миллат шуданд. А вчера глава государства уже принял вечером Александра Лукашенко, который прибыл в Таджикистан для участия в заседании Совета коллективной безопасности Организации договора о коллективной безопасности. Нужно подчеркнуть, что наши страны объединяют давние традиции дружбы, уважения друг к другу. И благодаря нашим совместным усилиям отношения сотрудничества между Таджикистаном и Белоруссией за последние годы вышли на качественно новый уровень. Теплое рукопожатие Эмомали Рахмона и Александра Лукашенко. В ходе вчерашней встречи стороны обменялись мнениями о тех перспективах взаимодействия как в политической, экономической, торговой, сельскохозяйственной, культурно-гуманитарной сферах и сотрудничестве между регионами. Для расширения двухсторонних отношений отмечена необходимость активизировать работу межправительственной комиссии Таджикистана и Беларуси. Об этом вчера говорили Эмомали Рахмон и Александр Лукашенко. В ходе обсуждения вопросов сотрудничества стран на международной арене особое внимание было уделено политическим и военным проблемам в регионе. ҳамин тариқ аз 16 то 18 сентябр пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе мизбони чорабиниҳои сатҳи баланди минтақавию ҷаҳонӣ мегардад ва ҳамчунин дар назар аст ки рӯзи 17 сентябр дар шаҳри Душанбе барномаи сафари расмии сарвазири ҷумҳурии исломии Покистон Имрон Хон ва 18 сентябр сафари расмии президенти ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ ва дар ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ки баъди чанд лаҳза дар қасри миллат оғоз мегардад роҳбарони давлатҳои Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Арманистон ва дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ иштирок мекунанд ва дар доираи ҳамоиш қабули эъломия ва як қатор қарорҳо дар назар аст. баъди чанд лаҳза боз меҳмонони навбатӣ вориди қасри миллат мешаванд ва мо тариқи пахши мустақим албатта шуморо огоҳ хоҳем кард. Уважаемые телезрители, как сказал мой коллега, 16 по 18 сентября в столице Таджикистана, в городе Душанбе, пройдут региональные мероприятия высокого уровня. Намечается программа официального визита премьер-министра Исламской Республики Пакистан Имрана Хана. Она намечена на 17 сентября в Душанбе. А официальный визит президента Исламской Республики Иран Саида Ибрахимзода Раиси на 18 сентября. То есть два вот таких вот визита, а в этом году, напоминаем, Таджикистан председательствует в Организации договора о коллективной безопасности и Шанхайской организации сотрудничества. И вот наши операторы и режиссеры показывают Касри Милад в прямом эфире, и очередной кортеж высокопоставленного гостя прибывает. С минуты на минуту начнется сессия Совета безопасности ОДКБ. Президент Казахстана роҳбари давлати Қазоқистон ба қасри миллат ворид мешаванд ва дар қасри миллат кишвари раисикунанда президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосимҷомарт Тоқаевро истиқбол мекунанд ва баъди чанд лаҳза ҷаласаи шӯро маҳз дар қасри миллат шурӯъ мешавад. Мы видим на наших экранах президента Казахстана Касым-Жомарта Токаева. Его встречает глава Таджикистана, уважаемый Эмомали Рахмон.
Напомним, Казахстан занимает второе место в общем внешнеторговом обороте Таджикистана. Товарооборот в минувшем году составил около $1 миллиарда. В целях дальнейшего углубления сотрудничества в рамках деятельности Межправительственной комиссии по экономическому сотрудничеству подчеркнута необходимость уделять особое внимание торгово-экономическому, промышленному, аграрному, предпринимательскому и инвестиционному отраслям. Таджикистан выражает заинтересованность в сотрудничестве с Казахстаном по цифровизации экономики, инновациям, импорту современных технологий. Это создание предприятий по переработке сельхозпродукции, экспорт сочных и экологически чистых продуктов в Казахстан, организация совместных торговых центров товаров и продукции в Таджикистане. В сфере транспорта также главы двух государств Эмомали Рахмон и его коллега из Казахстана отмечают необходимость расширения сотрудничества в области железных дорог, других сфер, в том числе это важность возобновления авиасообщения между столицами двух стран. Об этом главы двух государств говорили на своей встрече. аксарият вориди қасри миллат шуданд. Баъди чанд лаҳза ҷаласаи созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ, яъне шӯрои амнияти созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ шурӯъ мешавад. Агар дар бораи таърихи ин созмон ёдрас шавем, ин созмон 15 майи соли 1992 бо мақсади ба шароити муосири геополитикӣ мутобиқ кардани ин аҳднома ва имкониятҳои воқеии истифодаи нерӯҳо ва воситаҳои дифои дастҷамъӣ таъсис дода шудааст. 14 майи соли 2002 бошад, аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ба созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ табдил дода шуд, яъне номаш дигар шуд. ва инак тавре дар навор мебинем роҳбари давлати Қирғизистон, президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Ҷапаров ба қасри миллат наздик шуданд ва инак. Уважаемые телезрители, вот как сказал мой коллега, на экранах мы видим президента Кыргызской республики Садыра Жапарова. Прибыл он в Касри Милат. Напоминаем для тех, кто только к нам присоединился, с минуты на минуту начнется прямая трансляция работы очередной сессии Совета Безопасности от Организации договора о коллективной безопасности. Проходит он в Душанбе под председательством Таджикистана. ҳамин тариқ ин созмон ҷумҳуриҳои Арманистон, ҷумҳурии Беларус, ҷумҳурии Қазоқистон, ҷумҳурии Қирғизистон, Федератсияи Россия ва ҷумҳурии Тоҷикистонро фаро мегирад ва созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ созмони ҳарбию сиёсӣ буда хусусияти мудофиавӣ дорад ва барои ҳамроҳ шудани аъзои нав, ки пайрави ҳадафҳо принсипҳои он мебошад, кушодааст. созмон дар асоси эҳтироми ҳатмии истиқлолият, иштироки ихтиёрӣ, баробарҳуқуқӣ ва ӯҳдадориҳои кишварҳои аъзо дахолат накардан ба корҳои дохилие, ки ба салоҳияти қонунгузории миллии кишварҳои аъзо вобаста аст, фаъолияти худро ба роҳ мондааст. ҳамин тариқ ҳамаи меҳмонон аллакай вориди қасри миллат шуданд ва баъди чанд лаҳза дар ин ҷо ҷаласаи шӯро оғоз мешавад. Ну, буквально считанные минуты остаются до старта сессии Совета Безопасности ОДКБ. Еще раз напоминаем, что в ее работе принимают участие премьер-министр Республики Армения Никол Пашинян, президент Беларуси Александр Лукашенко, президент Республики Казахстан Касым-Жомарт Токаев, президент Кыргызской Республики Садыр Жапаров, генеральный секретарь ОДКБ Станислав Зась, глава государства Таджикистан, председатель в этом году, уважаемый Эмомали Рахмон. В рамках саммитов Организации договора о коллективной безопасности и Шанхайской организации сотрудничества, которая будет проходить также в столице Таджикистана, в городе Душанбе, завтра, ожидаются двусторонние встречи президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона, с главами государств. К церемонии фотографирования мы видим, готовятся главы государств. Проходит эта церемония в шикарном зале, зеркальном зале Касри Милат, Дворца нации. инак дар толори оинабандии қасри миллат роҳбарони давлатҳои аъзои созмон акси хотиравӣ гирифтанд ва баъди чанд лаҳза дар ҳамин ҷо ҷаласаи ин созмони бонуфуз шурӯъ мешавад ва дар доираи ҳамоишҳои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва ин лаҳзаҳо қасри миллат ба баргузории ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ омода карда шудааст ва дар назар аст, ки дар кори ҷаласа ки таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон
бо иштироки сарони давлатҳо аввал дар ҳайати маҳдуд оғоз мешавад ва сипас бо иштироки ҳайатҳои расмии давлатҳои аъзо дар шакли васеъ идома хоҳад ёфт. Сессия стартует в Душанбе. Напоминаем, сегодня к столице Таджикистана приковано внимание мирового сообщества и зарубежных средств массовой информации. Подряд 2 дня наша столица станет площадкой переговоров высокого уровня в рамках таких влиятельных международных организаций, как ОДКБ и Шанхайская организация сотрудничества. Вот рабочие моменты мы видим в кадре. тавре дар навор мебинем роҳбарони давлатҳо мулоқот доранд ва баъди чанд лаҳза ҷаласа дар ҳайати маҳдуд сипас бо иштироки ҳайатҳои расмии давлатҳо шурӯъ мешавад ва аз рӯи натиҷаи кори ҷаласа як қатор санадҳои нав қабул карда мешавад. Рабочие моменты, вот мы видим, наши операторы и режиссеры фиксируют какие-то переговоры в проходах. Глава государства общается со своими коллегами, уважаемый Эмомали Рахмон, напоминаем, председательствует в этом году в рамках ОДКБ и Шанхайской организации сотрудничества. И сейчас вот буквально с минуты на минуту начнется заседание в узком составе, а затем в расширенном с участием делегаций, прибывших в Таджикистан государств. ҳайатҳои расмии ҳамроҳи дигар роҳбарони давлат ҳам аллакай дар қасри миллат қарор доранд ва онҳо ба ҷаласаи ҳайати расмӣ омодагӣ мегиранд ва албатта дар ин ҷо мо тариқи наворҳо мушоҳида хоҳем кард ки дар ҷаласаи навбатӣ кадом қарорҳо ва санадҳо қабул карда мешаванд. чорабиниҳои сатҳи баланди минтақавиро шумораи зиёди намояндагони воситаҳои ахбори оммаи дохил ва хориҷ албатта инъикос хоҳанд кард. мо аз китобхонаи миллӣ ки дар он ҷо маркази матбуот ҷойгир аст гузоришҳо пешниҳод хоҳем кард ва ҳамкорони мо дар он ҷо қарор доранд ва албатта гузоришҳои зиёд аз рафти баргузории ҷаласа аз натиҷаи он дар воситаҳои ахбори оммаи дохил ва хориҷ имрӯз намоиш дода хоҳад шуд. Перед тем, как наши коллеги перейдут к освещению заседания, сессии Совета в узком составе, вот мы видим зал на наших экранах, скажем нашим зрителям то, что мы наблюдаем очень в теплой, такой дружеской обстановке. Стартует сессия в Душанбе. Тепло встречал глава таджикского государства, уважаемый Эмомали Рахмон, своих коллег, президентов, премьер-министра Армении. Сейчас ведутся такие вот неофициальные, неформальные переговоры, и сейчас начнется заседание в узком составе. аз ҳамкоронам хоҳиш мекунем ки макони баргузории ҷаласаи ҳайати маҳдуд ва ҳайати расмии давлатҳои аъзоро пешкаш карда бошанд. мо маҳз дар қасри миллат ҳамкорони мо ин ҷо фаъолият доранд. ин ҷо толоре ҳаст ки дар ин ҷо ҷаласаи ҳайати маҳдуд шурӯъ мешавад ва сипас Вот сверкает буквально великолепием зал, в котором с минуту на минуту начнется работа заседания в узком составе. Позже в расширенном с участием делегации гости перейдут в другой зал. А буквально несколько минут назад мы видели церемонию фотографирования в шикарном зеркальном зале. Касри Милат поражает великолепием и гостей, наши достопримечательности, наши красоты. Ожидается, что работа сессии начнется под председательством таджикского лидера, президента, уважаемого Эмомали Рахмона, с участием глав государств в узком составе. По итогам работы заседания будет принят ряд новых документов, каких именно мы расскажем вам чуть позже. Ну а наши коллеги работают в информационном центре, который создан в эти дни, работает в Национальной библиотеке Таджикистана, более 500 как отечественных, так и зарубежных представителей средств массовой информации работают, наблюдают за тем, как и что происходит в Касри Милат в эти дни. Напоминаем, 2 вот такие влиятельные организации проводят сегодня заседание сессии, завтра юбилейный 20-й саммит ШОС в столице Таджикистана, в городе Душанбе. Ну а мы встречаем гостей ярким солнцем и не по-осеннему зеленым убранством нашего города. Спасибо мэрии столицы за эту красоту. идона оро ёфтааст ба ин ҷаласаи сатҳи байналмилалӣ ва дар давраи раисии тоҷикистони азиз тавонист ки якчанд мулоқоту вохӯриҳо бо роҳбарон ва созмонҳои
роҳбарони ин созмон ташкил карда бошад ва маҳз ҳамин мулоқоту вохӯриҳо имкон доданд ки дар доираи раисии Тоҷикистон як қатор қарорҳо қабул гарданд ва дар таҳкими ин созмон қадамҳои устувор гузошта шуд. воқеан имрӯз Тоҷикистон дар сархати бонуфузтарин расонаҳои дунё қарор мегирад ва рафти баргузории ин ҷаласа албатта тавассути воситаҳои ахбори омма пешкаши бинандагон гардонида мешавад. Целями организации ОДКБ являются, несомненно, самое главное. Это укрепление мира, это международная и региональная безопасность, это стабильность, защита на коллективной основе независимости, территориальной целостности и суверенитета государств, которые входят в состав ОДКБ, приоритет в достижении которых государства-члены отдают политическим средствам. В своей деятельности организация сотрудничает с государствами, которые не являются членами организации, поддерживает отношения с международными, межправительственными организациями, которые действуют в сфере безопасности. ОДКБ содействует формированию справедливого демократического миропорядка, который основан на общепризнанных принципах международного права. Организация действует на основе неукоснительного уважения прежде всего, но это, несомненно, независимость, добровольность участия, равенство прав и обязанностей государств-членов, невмешательство в дела, подпадающие под национальную юрисдикцию государств-членов. созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ аз сохтори зерин иборат мебошад. ин шӯрои амнияти дастҷамъӣ органи олии ҳамоҳангсозӣ ва таъминкунандаи фаъолияти муштараки давлатҳои аъзо ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои оинномавӣ мебошад ва ба шӯро сарони давлатҳои аъзо дохил мешаванд. дар давраи байни ҷаласаҳои шӯрои амнияти дастҷамъӣ масъалаҳои ҳамоҳангсозии ҳамкории давлатҳои аъзоро барои татбиқи қарорҳои мақомоти созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ шӯрои доимӣ иборат аз намояндагони комилҳуқуқи давлатҳои аъзо пайгирӣ мекунанд. инак роҳбарони давлатҳо аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ба толори баргузории ҷаласаи маҳдуд наздик мешаванд ва баъди чанд лаҳза дар ин ҷо ба кори худ ин ҷаласа шурӯъ мекунад. Уважаемые телезрители, мы с моим коллегой немного рассказали вам об истории организации договора о коллективной безопасности, сессия которой сегодня стартует у нас в столице Таджикистана, городе Душанбе, в Касре Милат. Именно отсюда мы ведем прямую трансляцию. Сессия Совета Безопасности ОДКБ с участием глав государств Беларуси Александра Лукашенко, президента Республики Казахстан Касыма-Жомарта Токаева, президента Кыргызской Республики Садыра Жапарова, президента Российской Федерации Путина, глава российского государства примет участие в онлайн-формате, президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона и премьер-министра Армении Никола Пашиняна. И вот мы видим глава таджикского государства, председатель ОДКБ в этом году, Таджикистан, наша республика, начинается заседание в узком составе. инак ҷаласаи ҳайати маҳдуд таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон шурӯъ шуд ва сипас бо иштироки ҳайатҳои расмии давлатҳои аъзо дар шакли васеъ идома меёбад ин ҷаласа ва аз рафти ҷаласа албатта мо шуморо огоҳ хоҳем кард. Сегодняшняя сессия завершает цикл мероприятий уставных органов ОДКБ в рамках таджикского председательства. Хотел бы отметить, что председательство Таджикистана в организации совпало с периодом чрезвычайных вызовов и угроз, с которыми столкнулся наш регион коллективной безопасности. Тем не менее, наша страна при поддержке партнеров по ОДКБ последовательно выполняла функции председателя в соответствии с озвученными приоритетными направлениями. Пользуясь возможностью, выражаю признательность государствам-членам ОДКБ за совместную работу по выполнению согласованного нами плана мероприятий по реализации решений сессии Совета коллективной безопасности и выполнению приоритетных направлений деятельности, предложенных Республикой Таджикистан. Подводя итоги нашей совместной работы, я отмечу, что нам прежде всего удалось в целом поддерживать высокий уровень политического взаимодействия и обеспечить координацию внешнеполитических позиций.
Во-вторых, мы продолжили практику принятия совместных заявлений по актуальным вопросам международной и региональной повестки дня. В-третьих, расширилось межпарламентское взаимодействие. В июле текущего года Душанбе успешно принял выездную сессию Совета парламентской ассамблеи ОДКБ. В-четвертых, мы смогли завершить работу по принятию плана оснащения коллективных сил оперативного реагирования ОДКБ. Это очень важное достижение, соответствующее решение по нему будет принято сегодня. В-пятых, поддерживался высокий уровень готовности сил коллективной безопасности для выполнения задач по предназначению. Это крайне важно с учетом напряженной обстановки в соседнем Афганистане. В-шестых, расширились контакты с международными организациями. ОДКБ широко было представлено на международных площадках. И последнее, мы качественно продвинулись вперед в развитии миротворческого потенциала ОДКБ. Очевидно, что комплекс совместно проделанной работы будет способствовать делу дальнейшего укрепления потенциала ОДКБ. Безусловно, в этой работе большую роль сыграл секретарь ОДКБ. Благодарю генерального секретаря и всех ответственных лиц за обеспечение нынешних непростых условиях полноценной работы организации. Здесь хотел бы попросить представителей средств массовой информации освободить зал. Пожалуйста. ҳамин тариқ ҷаласа шурӯъ шуд дар ҳайати маҳдуд ва шумо суханронии кишвари раисикунанда суханронии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро тамошо кардед ва ҳамин тариқ ҷаласа идома меёбад. Сипас дар ҳайати расмии давлатҳои аъзо дар шакли васеъ идома меёбад. ҳоло мо имкон дорем ки нашри ахборро аз дораи барномаҳои иттилоотӣ пешниҳоди шумо гардонем ва бо тозатарин хабарҳо ҳамкорони мо омодаи ҳамкорӣ ҳастанд. Уважаемые телезрители, итак, сессия стартовала. Сессия Совета безопасности ОДКБ. Ее открыл таджикский лидер, глава государства, уважаемый Эмомали Рахмон. Выразил признательность за совместную работу в рамках мероприятий в приоритетах, которые были определены как страны-председателя Таджикистана в ОДКБ, в обеспечении координации по международным и региональным повестке дня, деятельность парламентской ассамблеи ОДКБ выделил глава государства и миротворческий потенциал организации. Уважаемые телезрители, мы завершаем прямую трансляцию. На данном этапе мы передаем слово нашим коллегам. Информационная служба вещания «Ахбор» в эфире. Спасибо за внимание. нашри барномаи иттилоотии ахбором сахтман аз телевизиони Тоҷикистон мазуратон мегардонем. 15 сентябр дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазири корҳои хориҷии Федератсияи Россия Сергей Лавров, вазири мудофиа Сергей Шойгу ва муовини роҳбари маъмурияти президенти Федератсияи Россия Дмитрий Казакро ки ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамӣ, созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон қарор доранд ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот маҷмӯи васеъи масоили шарикии стратегии Тоҷикистону Россия мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ҷонибҳо масъалаҳои рӯзномаи минтақавӣ ва байналмилалӣ аз ҷумла масоили нишастҳои сатҳи олӣ дар пеши содаи созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ ва созмони ҳамкории Шанхай дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанберо муҳокима карданд. дар вохӯрӣ ба ҳамаи ҷанбаҳои мубрами ҳамкорӣ аз ҷумла дар бахшҳои низомӣ ва низомиву техникӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид.
дар рафти суҳбат вазъи ҷории низомию сиёсии Афғонистон мавриди таваҷҷӯҳи хосаи ҷонибҳо қарор гирифт. Дар ин зимн оид ба вазъ дар сарҳади Тоҷикистону Афғонистон табодули афкор сурат гирифта барои пешгирии таҳдиду хатарҳо, идомаи робитаҳо дар сатҳҳои гуногун, ҳамчунин таҳкими ҳимояи сарҳадот зарур шумурда шуд. 15 сентябр дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Ҷомарт Токаев ки ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба Тоҷикистон ташриф оварданд, мулоқот карданд. Дар мулоқот масоили рушду густариши робитаҳои шарикию стратегии ду кишвар ва вазъи мушкилоти минтақавию ҷаҳонӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон президенти ҷумҳурии Қазоқистонро ба Тоҷикистон хайрмақдам гуфта аз сатҳи рушдкунандаи муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Қазоқистон дар ҳама ҷанбаҳо изҳори қаноатмандӣ намуданд. Ҷонибҳо ба масъалаҳои рушду тавсеяи ҳамкорӣ дар соҳаҳои иқтисодию тиҷорат, саноат, кишоварзӣ, нақлиёту боркашонӣ, ҳарбӣ ва дигар бахшҳои барои ҳарду ҷониб судманд таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. Зимни мулоқот ҳарду ҷониб барои таъсиси корхонаҳо ва марказҳои муштараки тақсимоти яклух дар Тоҷикистон ва баргузории вохӯрии навбатии машваратӣ дар соли 2022 дар Тоҷикистон ба мувофиқа расиданд. Дар ҷараёни мулоқот зимни баррасии масоили амнияти минтақавӣ, вазъи сиёсию низомии Афғонистон, инчунин ҳолати мураккаб ва дар вартаи фоҷиаи гуманитарӣ қарор доштани мардуми ин кишвар муҳокима карда шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар мавқеи ягона ва устувори Тоҷикистонро нисбат ба ҳалли фарогири қазияи ин кишвар таъкид намуданд. 15 сентябр дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Беларус муҳтарам Александр Лукашенко ки ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба Тоҷикистон ташриф оварданд, мулоқот карданд. Дар рафти мулоқоти самимӣ масъалаҳои ҳамкории дуҷонибаи Тоҷикистону Беларус ва мушкилоти минтақавию байналмилалӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози мулоқот таъкид доштанд ки мардумони Тоҷикистону Беларусро анъанаҳои деринаи дӯстӣ ва эҳтироми якдигар ба ҳам мепайвандад ва бо шароити талошҳои муштараки мо муносибатҳои ҳамкорӣ байни кишварҳо дар солҳои охир ба сатҳи сифатан нав баромад. ҷонибҳо зимни вохӯрӣ оид ба ҳолат ва дурнамоии робитаҳо дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодиву тиҷоратӣ, кишоварзӣ, фарҳангиву гуманитарӣ ва ҳамкории байни минтақаҳо табодул андеша карданд. Барои тавсеяи муносибатҳо фарогардонии кори комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Беларус оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ зарур шумурда шуд. Зимни баррасии масъалаҳои ҳамкории кишварҳо дар арсаи байналмилалӣ ба мушкилоти сиёсиву низомии Афғонистон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. дар ҷараёни мулоқот ҳамчунин дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи ҷонибҳо мавриди баррасӣ қарор дода шуд. 15 сентябр сарвазири ҷумҳурии Арманистон Никол Пашинян бо мақсади иштирок дар ҷаласаи шӯрои амнияти созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ ба Тоҷикистон ташриф овард. Дар фурудгоҳи байналмилалӣ сарвазири ҷумҳурии Арманистон Никол Пашинянро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. 15 сентябр ҳайати ҷумҳурии мардуми Чин бо роҳбарии вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии мардуми Чин Ван И ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба Тоҷикистон ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе меҳмони олимақом ҳайати ҷумҳурии мардуми Чинро намояндагони вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон истиқбол гирифтанд. раиси ҷумҳурии мардуми Чин Си Ҷинпин дар чорабинии ҷашни 20-умин солгарди созмони ҳамкории Шанхай ба таври маҷозӣ иштирок мекунад.
16 سپتامبر نماینده ویژه کل سازمان ملل متحد و راهبر مرکزی منطقوی سازمان ملل متحد آید به دیپلماتیای بازدارنده ناتالیا گرمن با مقصد اشتراک در جلسه شورای سران دولت‌های اعضای سازمان همکاری شانگهای به تاجیکستان تشریف آورد. در فرودگاه بین المللی دوشنبه مهمان عالی مقام را نمایندگان وزارت کارهای خارجی جمهوری تاجیکستان استقبال گرفتند. جمهوری تاجیکستان با شرافت سیاست خارجی خود که در زمینه نظام درهای باز تطبیق می شود توانست نه تنها روابط سودمند را با دولت‌های خارج نگاه دارد بلکه با پیدا نمودن روش خاص دیپلماتیای خود که بر حفظ منفعت‌های ملی و احترام ارزش‌های عمومی بشری اساس یافته است همچون یک کشور فعال و تاثیرگذار در حل مسائل گلوبالی شناخته شود. در این روند جمهوری تاجیکستان در زمینه عضویت در سازمان و تشکیلات‌های با نفوذ منطقوی و بین المللی فعالناکی خود را در حل این یا آن مسائل نشان می‌دهد. یکی از چنین تشکیلات‌ها سازمان اهنامه امنیت دست جمعی است که سال 2021 ریاست آن به جمهوری تاجیکستان واگذار است. تاریخ، تأسیس، هدف و دایره فعالیت سازمان اهنامه امنیت دست جمعی را فخرالدین محمد یوسف شرح می‌دهد. وب دیپلماتیا و اشتراک فعال در زمینه همایش‌های سطحی منطقوی و بین المللی در شرایط تشویش‌آور جهانی معاصر عمومیت هدف و وظیفه‌هایی که در نزد دولت‌ها پیش آمد ضرورت رشد و تحکیم مناسبت‌های بین همدیگری را در پایه دوستی، اعتماد و همکاری سودمند از جمله در عرصه تجارت و اقتصاد، سرمایه‌گذاری و اجتماعیت تطبیق ساخت. جمهوری تاجیکستان و سازمان اهنامه امنیت دستجمعی باید گفت که در زمینه عمومیت هدف‌ها و موقع استوار در حل مسائل‌های منطقوی و بین المللی جمهوری تاجیکستان یکی از کشورهای فعال شناخته شده است، زیرا سیاست خارجی تاجیکستان سیاست سنجیده شده، پراگماتیکی و واقع بینانه بودند با پذیرایی معیارهای اعتراف شده بین المللی، احترام منفعت‌های شریکان، رعایت قطعی منفعت‌های ملی در تمام فعالیت دیپلماتی در مد اول است. با در نظر داشت این تاجیکستان با اشتراک فعال در چاره‌بینی‌ها و مشورت‌های تشکیلات و سازمان‌های منطقوی و بین المللی موقع استواری خود را در حل مسائل‌های مربوط به منطقه و هم جهان نشان می‌دهد. اینک سازمان اهنامه امنیت دست جمعی این نهاد تشکیلات بین المللی منطقوی میباشد و در زمینه اهنامه امنیت دست جمعی از 15 می سال 1992 با مقصد به شرایط معاصر ژئوپلیتیکی مطابق کردن این اهنامه و امکانات‌های واقعی استفاده نیروها و واسطه‌های دفاعی دست جمعی تأسیس داده شده است. اهنامه امنیت دست جمعی 14 می سال 2002 به سازمان اهنامه امنیت دست جمعی تبدیل داده شد. سازمان اهنامه امنیت دست جمعی سازمان حربی و سیاسی بوده خصوصیت مدافعی دارد و برای همراه شدن اعضای نو که پیروی هدف‌ها و پرینسیپ‌های آن میباشند کشوده است. سازمان در اساس احترام حتمی استقلالیت، اشتراک اختیاری، برابر حقوقی و عهده‌داری‌های کشورهای اعضا، دخالت نکردن به کارهای داخلی که به صلاحیت قانونگذاری ملی کشورهای اعضا وابسته است، فعالیت خود را براه مانده است. تاجیکستان از روزهای اول تأسیس این اهنامه و بعدتر تشکل اهنامه به سازمانی متشکل و فراگیر منطقوی در پیشاهنگ و سرگه مبارزه با خطرهای افراطی قرار داشته، نقش آن در تشکل این اهنامه در تشکل خود سازمان خیلی بارز است، زیرا تاجیکستان در برابر آن که کشوری مستقل بوده در برابر خطرهای معاصر که از افغانستان برمیان ایستادگی میکند، همزمان همچون سرحد جنوبی کشورهای اتحاد دولت‌های مستقل و سازمان اهنامه امنیت دست جمعی محسوب شده، همچون یک سپر در رویاروی خطرهای معاصر از قبیل تروریسم بین المللی، افراطگرایی، قاچاق اسلحه و مواد مخدر قرار دارد. تحکیم صلح، امنیت، ثبات بین المللی و منطقوی، حمایت استقلالیت، تمامیت ارضی و صاحب اختیاری کشورهای اعضا در اساس دست جمعی هدف‌ها و پرینسیپ‌های اساسی سازمان اهنامه امنیت دست جمعی اعتراف کرده شدند. کشورهای اعضای سازمان اهنامه امنیت دست جمعی موقع سیاست خارجی خود را نسبت به مشکلات امنیت بین المللی و منطقوی موافقه و هماهنگ می‌کنند و پیش از همه از نتیجه‌های مشورتی استفاده می‌برند تا سعی و کوشش‌های خود را در مبارزه بر ضد تروریسم بین المللی، اکستریمیسم دینی، گردش غیرقانونی مواد مخدر و پسیخوتروپی، اسلحه، جنایت متشکلانه فرامرزی، مهاجرت غیرقانونی و دیگر تهدیدهای امنیت دولت‌های اعضا متحد می‌سازند. سازمان اهنامه امنیت دست جمعی می‌تواند با کشورهایی که اعضای این سازمان نیستند همکاری را براه ماند و با سازمان‌های بین المللی بین حکومتی در ساحه امنیت رابطه‌ها را برقرار کند. امروز در دوره سازمان اهنامه امنیت دست جمعی جهت
ҳамояти бароҳмондани ҳамкориҳо бо кумитаи зидди террористии шӯрои амнияти созмони милали муттаҳид, созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, созмони ҳамкории Шанхай, иттиҳоди давлатҳои мустақил, иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ва созмони ҳамкории исломӣ тадбирҳои фаъол андешида мешаванд. Бо мақсади муттаҳид ва ҳамоҳанг намудани кӯшишҳои давлатҳои аъзои созмон дар таҳким ва такмили ҳамкории бисёртарафа, рушди ҳамгироӣ ва ҳалли яклухти масъалаҳои самти ҳарбии иқтисодӣ ва ҳарби техникӣ дар доираи созмони аҳномаи амнияти дастҷамъӣ моҳи июни соли 2005 комиссияи байнидавлатӣ оид ба ҳамкории ҳарбию иқтисодии созмони аҳномаи амнияти дастҷамъӣ таъсис дода шуд. моҳи ноябри соли 2006 бошад ассамблеяи парлумонии созмони аҳномаи амнияти дастҷамъӣ ташкил карда шудааст. дар иҷлосияи умумӣ ҷаласаҳои шӯрои ассамблея ва комиссияҳои доимии он ки дар як сол 2 маротиба баргузор мегарданд, масъалаҳои фаъолияти созмон, вазъият дар минтақаи масъулияти созмон, рафти иҷрои қарорҳои ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмон ва вазифаҳо оид ба таъминоти ҳуқуқии онҳоро муҳокима менамоянд. дар вазъи имрӯзаи байналмилалии мавҷудияти созмони аҳномаи амнияти дастҷамъӣ омили муҳими субот ва амнияти сарҳадоти давлатҳои аъзо мебошад. фаъолияти доимӣ дар чоҳурчӯбаи созмони аҳномаи амнияти дастҷамъӣ имкон медиҳад ки робитаҳои байнидавлатии ҳарбию сиёсии ҷиҳати ташаккули низоми воқеан самараноки амнияти дастҷамъӣ ба сатҳи сифатан нав бароварда шавад, зеро мавқеи ягонаи кишварҳои аъзо нисбати вазъи ҷаҳони муосир ибрози нигарониҳои умумӣ аз таҳдидҳои амнияти ҷаҳонӣ ва минтақавӣ пояи сиёсии созмони аҳномаи амнияти дастҷамъиро ташкил медиҳанд. мавқеи Тоҷикистон, нақши он дар раванди ташаккули созмон худ як инъикоси ташаккули тадриҷии аҳнома ба созмони муташаккили минтақавии ҷаҳонӣ мебошад. ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъалаҳои иштироки худ дар фаъолияти созмони аҳномаи амнияти дастҷамъӣ аҳамияти афзалиятнок медиҳад. ҳамкорӣ дар доираи ин созмон ҷавобгӯи манфиатҳои миллии Тоҷикистон аст ва он имкон медиҳад ки бар зидди терроризми байналмилалӣ, ифротгароӣ, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва аслиҳа, муҳоҷирати ғайриқонунӣ ва умуман ба хотири таъмини амният ва субот дар тамоми минтақаи Аврупо ва Осиё ва инчунин ҳимояи тамомияти арзӣ ва истиқлолияти давлатҳои аъзо фаъолона тадбирҳои зарурӣ андешида шаванд. Тоҷикистон манфиатдори он аст ки созмони аҳномаи амнияти дастҷамъӣ дар амал ба омили муҳими таъмини амнияти ҷаҳонию минтақавӣ мубаддал гардад. имрӯз дар шаҳри душанбе дар давраи раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони аҳномаи амнияти дастаҷамӣ чорабиниҳо ва ҳамоишҳои сатҳи баланд баргузор мегарданд ки дар ҷараёни он бо иштироки сарони давлатҳои аъзо ва намояндагони ташкилоту созмонҳои минтақавию байналмилалӣ муҳимтарин масоили ҳамкории амниятиву ҳарбии техникӣ баррасӣ хоҳад шуд. доир ба рафти омодагиҳо ба ин чорабинии муҳим дар шаҳри душанбе ва мавқеи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин созмон айни ҳол ҳамкори мо Абдуваҳоби Абдусаттор омода аст ки аз китобхонаи миллӣ ки дар он ҷо маркази матбуот ҷойгир шудааст ба таври мустақим маълумот диҳад. марҳамат Абдуваҳоб. салом Саид Мукаррам. имрӯз ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъиро зиёда аз 500 нафар намояндагони васоити ахбори оммаи дохил ва хориҷи мамлакат инъикос мекунанд. барои инъикоси саривақтӣ рафти ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъӣ ки дар китобхонаи миллии Тоҷикистон маркази матбуот таъсис дода шудааст, ба хабарнигорони рӯзномаву маҷаллаҳо, радио, телевизион, агентиҳои иттилоотӣ ва бунгоҳҳои хабарии минтақа ва ҷаҳон шароити мусоиди корӣ фароҳам мебошад. аз ҷумла насби зиёда аз 300 компютери замонавии пайваст бо интернети баландсуръати ноқилӣ ва беноқил, мониторҳои калон барои пахши мустақими чорабинӣ ва сабти ҷаласа, дастгоҳҳои шунидани тарҷумаи синхронӣ бо чандин забони хориҷӣ, факс, телефон, нусхабардор ва дигар таҷҳизоти техникӣ ба он мусоидат менамояд ки намояндагони воситаҳои ахбори оммаи дохил ва хориҷ мардуми сайёраро аз рафти кори ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъӣ саривақт хабардор намоянд. намояндагони воситаҳои ахбори омма ҳадафи созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъӣ ки аслан таҳкими сулҳ, амният, суботи байналмилалӣ ва минтақавӣ, ҳимояи истиқлолият, тамомияти арзӣ ва соҳибихтиёрии кишварҳои аъзо ба ҳисоб меравад, пайгирӣ намуда вобаста ба давраи раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин созмон
مسائل امنیت، همکاری و سهمگذاری در رفت جهانی مبارزه با تروریسم و اکستریمیسم، گردش غیرقانونی مواد مخدر و جنایتکاری فراملی در دایره این چوربینی سیاسی خبر و گزارش و دیگر مواد تحلیلی تهیه می‌کنند. همزمان در این رابطه به اهمیت برگزاری جلسه شورای امنیت دسته‌جمعی سازمان عهدنامه امنیت دسته‌جمعی در دوشنبه و نقش آن در تامین صلح و ثبات در منطقه و جهان از جانب نمایندگان واسطه‌های اخباری عمومی داخل و خارج توجهی بیشتر ظاهر گردیده وابسته به موافقه‌های حاصل شده بیشتر ظاهر کرده می شود. وابسته به رفت این جلسه خبرنگاران با کارشناسان مصاحبه ها نیز انجام می‌دهند. نتیجه های این همایش امروز در سرخط رسانه های با نفوذ منطقه و جهان قرار خواهد گرفت. مورد تاکید است که جلسه شورای امنیت دسته‌جمعی سازمان عهدنامه امنیت دسته‌جمعی تحت ریاست پرزیدنت جمهوری تاجیکستان رئیس شورای امنیت دسته‌جمعی سازمان عهدنامه امنیت دسته‌جمعی محترم امامعلی رحمان برگزار می‌گردد. از وزارت کارهای خارجی جمهوری تاجیکستان قبلا اطلاع داده شد در نظر سران کشورها اوید به مسائل مبرم امنیت بین المللی و منطقوی و نتیجه های اساسی فعالیت سازمان در مرحله بین جلسوی مبادله افکار نموده اینچنین معلومات را درباره سمت های اولویتناک فعالیت در دوره ریاست در پیش ایستاده جمهوری ارمنستان در سازمان عهدنامه امنیت دسته‌جمعی شنوند. از نتیجه جلسه قبول اعلامیه شورای امنیت دسته‌جمعی سازمان عهدنامه امنیت دسته‌جمعی و تقریباً 15 قرار به نقشه گرفته شده است. سامیت دوشنبه دوره چوربینی‌های نهادهای آیین‌ناموی سازمان عهدنامه امنیت دسته‌جمعی در دایره رئیسی تاجیکستان را خاتمه می‌بخشد. یادآور می‌شویم که سازمان عهدنامه امنیت دسته‌جمعی تشکیلات بین‌المللی منطقوی بوده سال 2002 در زمینه عهدنامه امنیت دسته‌جمعی تأسیس داده شده است. کشورهای اعضای سازمان عهدنامه امنیت دسته‌جمعی جمهوری ارمنستان، جمهوری بلاروس، جمهوری قزاقستان، جمهوری قرقیزستان، فدراسیای روسیه و جمهوری تاجیکستان میباشند. سازمان عهدنامه امنیت دسته‌جمعی سازمان حربی سیاسی بوده خصوصیت مدافعوی دارد. قابل ذکر است که تاجیکستان سالهای 2003، 2007، 2015 و 2021 ریاست را در سازمان عهدنامه امنیت دسته‌جمعی به عهده داشت. یکی از رویدادهای مهم دوره ریاست تاجیکستان در سازمان عهدنامه امنیت دسته‌جمعی این 23 آگوست سال 2021 تحت ریاست پرزیدنت جمهوری تاجیکستان رئیس شورای امنیت دسته‌جمعی سازمان عهدنامه امنیت دسته‌جمعی محترم امامعلی رحمان برگزار گردیدن اجلاسی غیرنوبتی شورای امنیت دسته‌جمعی میباشد. بینندگان گرامی از جریان جلسه شورای امنیت دسته‌جمعی سازمان عهدنامه امنیت دسته‌جمعی در گزارش‌های من بعد مفصل‌تر خبر خواهیم داد. سعید مکرم. تشکر. بینندگان گرامی یادآور می‌شویم که همکارانمان عبدالوهاب عبدالستار بودند که از مرکز مطبوعات کتابخانه ملی به طور مستقیم با ما در تماس شدند. тамошобинони азиз, таври шумо огоҳед, имрӯз дар шаҳри Душанбе таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ оғоз гардид. Дар ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ раиси шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сарвазири ҷумҳурии Арманистон Никол Пашинян, президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенко, президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев, президенти ҷумҳурии Қирғизистон Содир Жапаров ва котиби генералии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ Станислав Зас иштирок доранд. سران دولت‌ها وابسته به مشکلات مبرم امنیتی منطقه و جهان اینچنین نتیجه‌گیری از فعالیت دوره بین جلسوی سازمان اهنامه امنیتی دسته‌جمعی ابراز نظر می‌نمایند. همچنین آید به سمت‌های اولویتناک فعالیت در دوره رئیسی جمهوری ارمنستان معلومات می‌گیرند. در جنبستی جلسه انتظار می‌رود که اعلامیه شورای امنیتی دسته‌جمعی سازمان اهنامه امنیتی دسته‌جمعی و نزدیک 15 قرار قبول کرده شود. سمیت دوشنبگی با برگزاری یک قطار چاره‌بینی‌های نهادهای این سازمان که در چارچوبه ریاست تاجیکستان پیش بینی شدند به انجام می‌رسد.
чанд лаҳза қабл ба мо аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии тоҷикистон хабар доданд ки имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии мардумии чин Ван Иро ки ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон қарор дорад ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни мулоқот ҳамкории дуҷониба ва бисёрҷонибаи Тоҷикистон ва Чин дар чорчӯби муносиботи шарикии стратегии ҳамаҷониба ва дар доираи ташкилоту созмонҳои минтақавию байналмилалӣ баррасӣ карда шуд. ҷонибҳо аз сатҳи баланди ҳамкории кишварҳо дар бахшҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, фарҳангию гуманитарӣ ва амниятӣ изҳори қаноатмандӣ карда роҳҳои рушду густариши минбаъдаи робитаҳо дар соҳаҳои тиҷорат, саноат, энергетика, кишоварзӣ, нақлиёт ва ҷалби сармояи Чин ба иқтисодиёти Тоҷикистонро муҳокима намуданд. аз вазъи мураккаби сиёсию низомӣ дар кишвари ҳамсояи Афғонистон изҳори нигаронӣ карда шуд. таъкид гардид ки Тоҷикистон бо сарҳади дарозтарин забон ва таърихи муштарак бо Афғонистон нисбат ба сарнавишти ин кишвар бетараф буда наметавонад. дар ин зимн таъкид гардид ки Тоҷикистон хостори барқарории сулҳу суботи пойдор дар ин кишвари ҳамсоя мебошад. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сарвазири ҷумҳурии Арманистон Никол Пашинян ки ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои амнияти созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ дар Тоҷикистон қарор дорад мулоқот карданд. дар ҷараёни мулоқот ҳолат ва дурнамои муносибатҳои ҳамкории ду кишвар баррасӣ карда шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарвазири Арманистонро хайрмақдам гуфта робитаҳои делинаи Тоҷикистону Арманистонро омили муҳими рушди пайдарпайи муносибатҳои ду кишвар номиданд. ҷонибҳо зимни мулоқот масоили таҳкиму тавсияи ҳамкории дуҷонибаро дар соҳаҳои муҳими сиёсӣ, тиҷоративу иқтисодӣ, саноат ва фарҳанг муҳокима карданд. барои мусоидат ба рушду пешрафти робитаҳои ҳамкории дуҷониба татбиқи амалии санадҳои қаблан имзошудаи ҳамкорӣ, ҷонло кардани фаъолияти комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории иқтисодӣ ва дар ин замина баргузор намудани форумҳои тиҷоратӣ зарур шумурда шуд. дар рафти мулоқот ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳои муҳими ҳамкорӣ барои ҳар ду ҷониб судманд табодули афкор сурат гирифт. тавре хабар додем имрӯз дар шаҳри душанбе таҳти раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ доир гардид. хабарнигорони мо дар маконҳои баргузории ин ҷаласаи сатҳи баланд қарор доранд ва ҳар лаҳза имкон доранд ба таври мустақим аз рафти ҷаласаи шӯро ба мо иттилоъ диҳанд. айни ҳол мо имкон дорем бо ҳамкорамон Фахриддини Муҳаммад Юсуф ки дар Китобхонаи миллӣ қарор дорад ба таври мустақим дар тамос шавем. Фахриддин. салом ва ташаккур Саид Мукаррам. бинандагони гиромӣ тавре огаҳӣ доред имрӯз дар шаҳри Душанбе дар доираи раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ аллакай ба кори худ оғоз кард ки дар рафти он муҳимтарин мавзӯъҳои минтақавӣ ва байналмилалӣ аз ҷумла амниятӣ матраҳ хоҳанд шуд. бояд гуфт ки барои инъикоси ин ҳамоиши сатҳи баланд дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе зиёда аз 500 хабарнигори расонаҳои дохилӣ ва хориҷӣ айни ҳол фаъолият доранд. то ин дам аллакай ширкатҳои телевизионӣ ва радиоӣ инчунин маъруфтарин нашрияҳо ба масъалаҳои мавриди баррасии ин нишаст таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. форум, ҷаласаҳои алоҳида ва намоишу бахшҳои тарғиботӣ дар маҷмӯъ дар доираи ҳамоиши сатҳи олӣ шуро аз натиҷагирии нақшаҳои корӣ, масоили сиёсии минтақа ва ҳалли мушкилоти иҷтимоӣ аз ҷумла мубориза алайҳи хатарҳои ҷаҳони муосир дар асоси нақшачорабиниҳо дар давраи раёсати Тоҷикистон баргузор гардиданд. ин лаҳза мо имкон дорем бо коршинос Комрон Ҳидоятзода, муовини сардори раёсати маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамсуҳбат шавем. таре огаҳӣ дорем имрӯз дар шаҳри Душанбе аллакай ин ҳамоиши сатҳи баланд ба кори худ оғоз карда ва
коршиносони минтақавию байналмилалӣ ба ин ҳамоиш давраи раёсати ҷумҳурии тоҷикистон дар созмони аҳномаи амнияти дастҷамъӣ чӣ гуна баҳо медиҳанд ва имрӯз дар фазои иттилоотӣ чӣ гуна муҳит фаро гирифта шудааст? ташаккури зиёд. чуноне ки ҳамагон иттилоъ доранд, имрӯз дар шаҳри душанбе дар доираи раисии ҷумҳурии тоҷикистон дар созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъӣ саммити сарони кишварҳои узви ин созмон аллакай ба кори худ оғоз намуд. Бояд қайд намуд ки дар доираи коршиносон ва журналистони минтақавию байналмилалӣ ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун яке аз кишвари пешсаф дар самти таъмини амнияти минтақавӣ ва мубориза бо таҳдиду хатарҳои замони муосир шинохта шудааст. аз ҷумла бояд қайд намуд ки ҷумҳурии тоҷикистон ки бо ҷумҳурии исломии афғонистон сарҳади тӯлонӣ яъне беш аз 1400 километр дорад, ҳамчун кишвари пешсаф дар самти мубориза бо таҳдиду хатарҳое ки аз ин кишвар бармеоянд, аз ҷумла дар доираи он вазъияте ки ҳоло дар ин кишвар фаро гирифта шудааст. ҷумҳурии тоҷикистон бо роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар сатҳи байналмилалӣ ва дар доираи созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъӣ ҳамчун кишвари ташаббускор ва басо муҳим дар самти таъмини амнияти минтақавию байналмилалӣ шинохта шудааст. мо ин таҷрибаи аввалин нест, чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, ҷумҳурии тоҷикистон ҳоло аз солҳои 90 ба масъалаи таъмини амнияти минтақавӣ, таъмини сулҳу субот дар минтақаи осиёи марказӣ, ҳалли мусолиматомез ва дипломатии қазияи афғонистон баромад намуда буд ва имрӯз мо дар доираи созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъӣ як қатор масъалаҳои муҳим аз ҷумла масъалаи мубориза бо терроризму экстремизм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, муборизаҳои иттилоотӣ ва дигар ҷиноятҳои муташаккил баррасӣ мегарданд ва дар назар аст ки дар доираи раёсати ҷумҳурии тоҷикистон қарорҳои дахлдор дар ин самт қабул мегарданд ки он пояи ҳуқуқии созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъиро пурра намуда дар самти мубориза бо таҳдиду хатарҳои замони муосир як қадами устувор ба пеш гузошта мешавад ва боварӣ дорем ки ва мо бо боварии комил гуфта метавонем ки дар доираи коршиносони байналмилалӣ раёсати ҷумҳурии тоҷикистон дар созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъӣ баҳои баланд мегирад ва имрӯз дар рафти нишасти сарони кишварҳои узви созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъӣ масъалаи афғонистон, масъалаи мубориза бо терроризм, экстремизм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ки яке аз манбаъҳои асосии маблағгузории терроризму экстремизм ба ҳисоб меравад, баррасӣ мегарданд ва бо ташаббуси ҷумҳурии тоҷикистон заминаҳои моддиву ҳуқуқии мубориза бар зидди онҳо қабул карда мешаванд. имрӯз дар самти масъалагузорӣ ва муаррифии мавзӯъҳои муҳими минтақавию умумибашарӣ тоҷикистон дар кадом мавқеъ қарор дорад? чуноне ки аллакай қайд намудем, ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба ҷойгиршавии ҷуғрофии худ, яъне мо аллакай қайд намудам ки мо бо кишвари ҳамсоя, яъне ҷумҳурии исломии афғонистон сарҳади басо тӯлонӣ дорем ва ин тӯлонитарин сарҳади байнидавлатии кишвари узви созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъӣ бо ин кишвар ба ҳисоб меравад ва мо дар самти мубориза бо он таҳдиду хатарҳое ки аз ин кишвар ва аз шарқи наздик бармеоянд таҷрибаи кофӣ дорем, чуноне ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон борҳо қайд намуданд. тоҷикистон дар саргаҳи мубориза бар зидди терроризму экстремизм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва дигар ҷиноятҳои муташаккили фаромиллӣ қарор дорад ва бояд қайд намуд ки таҷрибае ки мо дорем масалан дар солҳои 2018 ва 2019 шаҳри душанбе ба маркази сиёсати байналмилалӣ табдил ёфта буд, зеро дар пойтахти кишвари азизи мо конференсҳои сатҳи баланд дар мавзӯъҳои мубориза бо терроризму экстремизм ва манбаъҳои маблағгузории он
баргузор шуда буданд ки дар доираи онҳо декларатсияҳои душанбегӣ низ қабул гардиданд ки он аз ҷониби созмони милали муттаҳид яъне бо нуфузтарин созмони байналмилалӣ эътироф гардидааст. хуб аз рӯзи таъсис ва ташкили ана ҳамин ниҳод ки имрӯз чун созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ амал мекунад, ин ниҳод ба чӣ натиҷаҳо ноил гардид ва то ба имрӯза фаъолият кадом натиҷаҳои мусбатро мо метавонем бо ифтихор номбар кунем дар минтақа ва ҷаҳон? ташаккури зиёд. ҳаминро бояд қайд намуд ки созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ дар фазои пасушӯравӣ ягона блоки ҳарбӣ ба ҳисоб меравад ва ягона ташкилоте мебошад ки пурра ба масъалаи таъмини амнияти минтақавӣ бахшида шудааст. бояд қайд намуд ки дар тӯли қариб 30 сол ки ин созмон амал намуда истодааст, як қатор дастовардҳо ба даст омаданд. аз ҷумла бояд қайд намуд ки низо дар ҷумҳурии исломии афғонистон зиёда аз 14 сола идома дорад ва дар ин давра мо тавонистем ки дар ҳамкорӣ бо кишварҳои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамӣ ва дигар кишварҳои шарики ин созмон бо таҳдиду хатарҳо мубориза барем ва амнияти минтақавӣ ва миллии ҳар як кишвари узви созмонро таъмин намоем. ташаккур барои шарҳи муфассал ва назари дақиқ ва ба шумо дар фаъолияти меофта кӯмак мекунем. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ дар шаҳри душанбе ҷараён дорад. бояд гуфт ки ҷумҳурии тоҷикистон бо дар назардошти мавқеъ устувор дар заминаи робита бо созмонҳои минтақавию байналмилалӣ аз арзишҳо ва манофеи миллӣ дифоъ мекунад, дар масъалаҳои ҷаҳонӣ назари худро матраҳ месозад ва пешниҳодҳои мушаххасро дар самти ҳалли мушкилоти умумибашарӣ аз ҷумла ҳадафҳои рушд бо пешоҳангиҳо ба миён мегузорад. дар асоси давраи раёсат дар созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъии ҷумҳурии тоҷикистон мутобиқи афзалиятҳои муайяншуда вазифаҳои раёсатро бо ҷонибдории кишварҳои аъзои созмон ба таври пурсамар пеш бурд. ин аст ки барои дар сатҳи баланд ташкил ва гузарондани давраи раёсати тоҷикистон дар созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ нақшаи чорабиниҳои ҳадафнок тарҳрезӣ гардида тамоми тадбирҳо бо пешоҳангиҳо дар баррасии ин ё он масоил баргузор гардиданд. ҳамкорӣ дар доираи ин созмон ҷавобгӯи манфиатҳои миллии тоҷикистон аст ва он имкон медиҳад ки бар зидди терроризми байналмилалӣ, ифротгароӣ, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва аслиҳа, муҳоҷирати ғайриқонунӣ ва умуман ба хотири таъмини амният ва субот дар тамоми минтақаи Аврупо ва Осиё ва инчунин ҳимояи тамомияти арзӣ ва истиқлолияти давлатҳои аъзо фаъолона тадбирҳои зарурӣ андешида шаванд. тоҷикистон манфаатдори он аст ки созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ дар амал ба омили муҳими таъмини амнияти ҷаҳонию минтақавӣ мубаддал гардад. бинандагони гиромӣ, аз ҷараёни ин ҷаласа ва ҳамоишҳое ки дар доираи он дар тоҷикистон ва хоса дар шаҳри душанбе доир мегарданд ба шумо маълумоти кофӣ дар нашрҳои баъдӣ манзур мекунем. Саид Мукаррам. ташаккур Фахриддин. бинандагони гиромӣ, ин лаҳза ҳамкорамон Садриддини Сироҷиддин дар маркази матбуот омода аст бо намояндаи воситаи ахбори омма аз ҷумҳурии Беларус суҳбат намояд. Салом, мо ин лаҳза суҳбат мекунем бо намоянда аз ҷумҳурии Беларус Анатолий Иванович. Здравствуйте, добро пожаловать в наш солнечный Таджикистан. Как вам погода в городе? Да, добрый день. Я впервые в Таджикистане, впервые в Душанбе. Для меня это абсолютно новая страна, хотя раньше я был у ваших соседей в Туркменистане, например, там, в Казахстане, в других странах. Ну, я скажу, что я впечатлен. Мне очень понравилось первое впечатление, вот эти вот от пребывания, достаточно очень интересный город Душанбе, особенно центральная его часть. Вот. И, ну, погода, что касается погоды, то, конечно, жарко. В Беларуси сейчас 7-8 градусов тепла, здесь 30-25, поэтому это лето впечатлений. А атмосфера здесь, я имею в виду пресс-центр? Да, вы знаете, в пресс-центре очень все хорошо, достаточно большой пресс-центр. Я бывал на многих саммитах, на самых разных международных, разных странах, но такого количества я не припомню, чтобы было столько рабочих мест, чтобы все места были так укомплектованы. Есть интернет, есть всевозможный доступ, например, все необходимое, то есть от там, банальной распечатки документов до выхода в интернет и отправки медиафайлов. Для нас, телевизионщиков, это очень важно. Вы можете отсюда спокойно отправить какой-нибудь репортаж в свой телеканал? Да, мы уже это делали, мы уже работали вчера наши репортажи выходили в эфире белорусского телевидения. Мы вчера
подавали, никаких проблем ни с передачей коммуникационных данных, ни с интернетом. Мы работали во Дворце нации, работаем сегодня здесь, уже проверяли, тестировали скорость. Знаете, что для телевизионщиков очень большие нужны пропускные способности, да, для того, чтобы большие медиафайлы уходили. Никаких проблем вообще, все работает очень хорошо. Спасибо вам. Еще раз добро пожаловать. Удачи. бинандагони гиромӣ бо расидан дигари иттилои тоза дар нашрҳои минбаъдаи ахбор шуморо иттилоъ медиҳем. саломат бошед.